расман муҳориба дар вазни 61 кг UFC байни Коди Гарбрант бо рекорди 12.5 ва Тревин Джонс бо рекорди 13.9 рӯзи 4 март дар турнири UFC 285. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. дӯстон, имрӯз якчанд корҳо рух дод. охирон муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири Bellator 290 баргузор гардид, ки муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни чемпион Райан Байдер ва легендаи муҳорибаҳои омехта Фёдор Емельяненко ин мешавад. ҳамчунин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC имшаба баргузор гардид, ки муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазнин байни Дерек Луис ва Сергей Сипавак хоҳад шуд. ҳам турнири Bellator 290 ва ҳам турнири UFC Fight Night имшаб, яъне шаби 4 ба 5 феврал баргузор мегардад. ссилкаи пахши мустақими ин турнирҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описани видео. ҳамчунин имрӯз муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни гран-при вазни сабуки Bellator баргузор гардид. биёед тамошо мекунем. Усман Нурмагомедов зидди Бенсон Хендерсон. AJ Маки зидди Патрик Фрейра. Тофиқ Мусоев зидди Александр Шабли. Мансур Барнауи зидди Сидни Аутлоу. хотиррасон мекунем ки ин гран-при аз моҳи март оғоз мегардад ва ғолиби ин гран-при соҳиби $1 миллион ва камарбанди Bellator хоҳад шуд. бояд гуфт ки айни замон чемпиони вазни сабуки Bellator Усман Нурмагомедов аст. чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев норозигии худро нисбати ташкилоти UFC баён кард. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман дида истодам ки онҳо ин муҳорибаи моро хуб пеш набурда истоданд. ман мефаҳмам ки Дана Вайт ҳозир каме проблема дорад ва ӯ ба ин муҳориба таваҷҷӯҳ намекунад. аммо аз нигоҳи назари намоиши пулӣ мешуд ки ин муҳорибаро боз ҳам калонтар кунем. мо бо Волкановски танҳо як маротиба дар Сидней вохӯрдем. онҳо метавонистанд ки турнеи ҷаҳонӣ ташкил кунанд ва мо дар чанд кишвар метавонистем ки пресс-конференсия гузаронем, гуфтааст Махачев. дӯстон, дар ҳақиқат ин супер муҳориба аст. чемпион зидди чемпион, якум рақами паунд-фур-паунд зидди дуюм рақами паунд-фур-паунд. ин гуна кор аввалин маротиба дар таърих шуда истодааст. аммо пешбарии муҳориба хеле суст аст. масалан мегирем Дана Вайт лигаи нав шапалоқзанӣ кушод ва соли 2023 барои турнири шапалоқзанӣ дар саҳифаи расмии YouTube UFC 19 навор баромадааст. ана оиди муҳорибаи Махачев ва Волкановски бошад танҳо 3 навор. ва дӯстон, дар ин ҷо ман бо суханҳои Махачев розиам ва фикр мекунам ки UFC кори нодуруст карданд. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? метавонед фикротонро дар комментария нависен. дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.